ноустувории нархи гази моеъ ва болоравии пайвастаи он аз нав гуфтугӯҳоро бобати монополия будани соҳа ба миён овардааст. Ин ҳам гуфта мешавад, ки соҳаи сердаромад дар дасти як доираи муайяни афродест, ки ба хонаводаи раиси ҷумҳур рабт доранд. вале намояндаи хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон мавҷудияти монополияро дар воридоти гази моеъ рад мекунад. дар воридоти гази моеъ дар ҷумҳурӣ аз рӯи талаботи қонунгузории соҳаи зиддиинҳисорӣ албатта субъектҳое ки дорои мавқеи ҳукмфармоӣ яъне монополист буданд надорем, чунки 15 ширкат албатта дар тақсимоти газ агар аз рӯи вазни қиёсӣ гирем аз 1% то доираи 10-12% дар бар мегиранд, ки албатта талаботи қонуни зиддиинҳисорӣ қатъи мавқеи ҳукмфармоиро доро намебошад. ба гуфтаи хадамоти зидди инҳисорӣ, соли гузашта 15 ширкати ватаниву хориҷӣ 411 000 тонна гази моеъро ба кишвар ворид карданд. Ин дар ҳолест, ки талаботи солона ба гази моеъ дар Тоҷикистон 410 000 тоннаро ташкил медиҳад. бар замми ин гази бештар дар як соли гузашта бо нархи арзонтар оварда шудааст ва табиатан мебоист ба поён рафтани нарх кӯмак мекард, вале чунин нашуд. дар гузашта болоравии пайвастаи нархи газ ба он рабт дода мешуд, ки бозор дар дасти ширкати тавонои Фароз қарор дошт, ширкате аз Шамсулло Соибов, домоди президенти Тоҷикистон. Аммо Фароз дар соли 2020 аз барҳам хӯрдани худ хабар дод ва ҳоло 15 ширкати хурдтар машғули ба Тоҷикистон овардани гази моеъ мебошанд. оё воқеан ин бозор аз монополист раҳо шуд? бинобар маълумоти расмӣ ки хадамоти зиддиинҳисории Тоҷикистон пешниҳод мекунад, дар Тоҷикистон ягон ширкат дар воридоти гази моеъ аз хориҷа мавқеи монополӣ ва ё инҳисорӣ надорад. ҳудуди 14 ширкат аз хориҷа ба Тоҷикистон ба ворид кардани гази моеъ машғул ҳастанд. вале тавре ҳамсуҳбатони мо мегӯянд, онҳое ки аз ин умур огоҳанд, ширкатҳо барои давр задани қонуни Тоҷикистон дар бораи зидди инҳисорӣ худ якчанд ширкат таъсис медиҳанд, ки яъне як қисми газро ба номи як ширкат, як қисми дигарро ба номи дигар ширкат ворид мекунанд, то мақомот ки хадамоти зидди инҳисорӣ онҳоро дар доштани мавқеи монополӣ ва ё инҳисорӣ айбдор накунад. яъне боз ҳам ҳамин 14 ширкати ҳаст, тавре огоҳон мегӯянд, инҳо ҳам бештар шохаҳои ҳамон ширкатҳои азим ва ё сармоядороне ҳастанд, ки метавонанд газ ба Тоҷикистон ворид кунанд. тибқи феҳристе, ки аз хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон дастраси радио Озодӣ шуд, соли гузашта ширкатҳои Тимур Ойл, Алат, Газпромнефт Тоҷикистон зиёда аз 10% ва Эмом импорт экспорт, Ғайрат 82, Актан сервис ва 9 ширкати дигар камтар аз 10% ҳаҷми умумии воридоти гази моеъро таъмин карданд. вале як иқтисодшиноси тоҷик, ки нахост исмаш зикр шавад, гуфт, ки ҳоло ба тиҷорати гази моеъ танҳо ширкатҳои машғуланд, ки худро давлатӣ ном мебаранд. онҳо аз сӯи нафарони наздик ба мақомоти баландпояи Тоҷикистон назорат мешаванд. ин манбаъ афзуд, ки бозори гази моеъ хеле судовар аст ва доираҳои маълуми тиҷоратии Тоҷикистон намехоҳанд онро бегона созанд.